ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз қарор дорем дар бозори Корбон шашум дарвоза барои шумо спартикои спортивни стила нишон медиҳем, ки ниҳоят ғавсаки зуранд, начос доранд, то размери 54-56 доранд. бурукҳошон беҳад ғавсаки зурай начосдор мегӯянд ёра. касе ки мисол маъқулаш мешавад тамошо кунед, пешаи тамошо кунанд як лайк монед. ва касе ки дар канал мемонад марҳамат обуна шавад. имрӯз мо ира бо ай пештар нишон медиҳем, ай наздик нишон медиҳем, ки чӣ хел материалҳои ҳамё качествашон зуртарай нисбати дигар спортстило. баъди капшон дорад, капшонаш мех дорад. начосошам аҷоибот хушрӯтар, ғавстар нисбати дигарош. то 54 пуш метавонад ки шумо бием занг бизанед, мо шумода дастафка кунем. 8 намуд расветка доранд. 8 намуд расветка ҳаст дани время. шумо метавонед ки барвақттар гап занед, чӣ ба ки ҷа обтобияй тамом шиданаш мумкин аст. инаи бо дигар расветкош. амира ғавсош 180 сомон дона, тинукош 150 сомон дона. нархи донара гуфтаистам. ин ду марка дора. барои ҳамун шумо аҳамият битен вақти харидорӣ мекунед. ғавс дора, тинук дора. нархҳои 180 сомаш ғавса, начосошонам ғавсай, тинукош ҳастай. бо хай мефаҳмехтон вақти меқапен маълум мешавад ки 150 сома 180 сомонаш фарқ дора. инаиш бо тройка. тройка нархш 180 сомон. и футболка дора, жимпр дора, брижа дора. аҷоибот фасони хушруф духтаракое ки то 54 мепӯшен. метавонед ки занг бизанед, заказ кунед. анаҷа бо мо як намуди абая бошад, ҳамин хел монанд ба абая. нархаш 350 сомон. истеҳсоли Ӯзбекистон. 350 сомон. ин нархи донаҳай. касе ки обтои мегирад бо маслиҳат мекунам барои чӣ ки ё дарозанд, баъд ороишотшонам то поёнай. инаи бамбукҳое ки шумо гап задем то размери 60 доранд. ай 48 то 60 бамбукҳои аҷоибот хушрӯ духтагӣ тайёр доранд. баъд разноцветняй ҳар хел цветошам бисёр буда. як 20 расветка доранд. нархшон 160 сомонӣ. бамбук нархи донаш. нархи донаш 160 сомон. ина марҳамат касе ки мегира шумо метавонед ки биёед қатъи фурӯшанда маслиҳат кунед, шуморо бо мумкине ки арзонтар битанд. инаёш бо ҳастанд, ёш калонтаранд. нархшон 170 сомон. фасонияшонам бо дига хелтаранд. обши ки чандта намуди чӣ доранд, ё чанд намуд качестваам доранд.